салом дӯстон, агар шумо аз рехтани мӯи сар азият мекашед ё ин ки ришатонро ғафз кардан мехоҳед, дар бадани шумо сафедчаҳои пӯст ба назар мерасад, ё ин ки худро фарбе ё хароб кардан мехоҳед ва аз бӯи бадан халос шудан мехоҳед, пас ба шумо гиёҳҳои табиӣ аз софсавдо кӯмак мекунад. Доставка ба Москва ва шаҳрҳои дигари Русия. Рақамҳо дар зери навор ва рӯи экран. Аз номи канали мо гап занед, ба шумо ҳатман тахфиф карда мешавад. Салом алейкум бародаро, номи ман Парвиз, шумо видео канали Тофтиви тамошо кардед. Хуш омадед ака. Салом алейкум. Акай Саид як мавзӯи серьёзне да ами аудитория репи тоҷик. Ба чӣ хотир ман хатада ҳамҷа хоҳиш кардам бишин. Хотире ки ҳами структура да мефаҳми рафту омад дорӣ. Мисол ҳаминҷа медонед да ҳамин намуд чизора. Мавзӯи батли райдеру Шон МС. Мақсад маҳози имрӯз чандума, имрӯз 18-ма яка дина ё парерӯз видеои вай биромад ку Сунат Шарипов батла дар дода ку мақсад но мешуда ки батла просто удалит кунал, но хайпи зур каду сузон типа. Мехоҳам ҳамир аввал бия бор тамошо кунем ба мине нема гӯям акаҷон ҳамин видеоро бахши бародар. Видео ахлы дидӣ ака? Мошинаш чоткая. 100,000 чияи мужик да. Агар мисол ба фикри мая хайп яъни бо сахт мехост ки дар Вест Тоҷикистон дар борааш гап зана. Мошин шақати ҳамун жёстки диск месӯзонда. Не агар хайпи Вест Тоҷикистон мехостам. Ҳамун 100,000 басаш. Не ман намегӯям аку бисӯзона ӯ, но хайпи агар ами бобогӣ мехост бо бисотарак. Машинави комплектация фула ё. Инҷо шахар гузаронем. И амҷая? Точно амҷая ки дига ҷоя? Ба фикрам Питера иҷа ва Москвада кадагани Питерда. Но амун лес монанда гарам монанда. Мо намедонам хак. Чӣ хеле медонем да Питера охин бача. Мумкин Москва омада бошам. Хали мега. Хуб, нам хали дарж дод. Кай Саид ба гуфта ами жёсткий диск беғарзӣ надорам кадрора. Ман намедонам ки рости гап иҷада ҳичи гуфта намешава. Но то что он унҷа жёсткий диск айку, он жёсткий диск метава ку хай ба гуфтам чанд сум жёсткий диск? 200 сум. 200 сум? Средний, да? Ай, память зависит мекунала, хай 300 сум, да. 500 сум грубо. 500 сум сузондам бадан. Не, гап да жёсткий диск нест, иҷа гап да мисол батл рафтеста. Не, фаҳмидам. В общем, ман гуфтаам ку агар батлам набошад адринаш. Батлам набошад адринаш. Хелиш ҳамун жёсткий диск, яъне ҳамун пластмасса 500 сомон. ҳами чизи навахар, ман мақсад дигарро намедонам. Ман мисол агар ба кали навахарам ғалта шикана зиқ мешавам. Естественно, не, акма хостма это пырсма, какие батла душам бесёмка кадан Alec Records ура монтаж кард, бо ида роӣ кард. Ма саволи мая ки ба гуфти та ака ҳами жёсткий диск да. Ми охирон батла дигарош удалит кардага, но ин батл ҳаста. Не, ака батл естественно ҳаста. Хали резерв ҳаста ё. Но Сунат Шарипов, ма фикри мая ки Сунат Шарипов худаш намебурад ин батла. И батла аниқ намебурад. Сунат Шарипов худаш намебурад, ба фикри ма. Ба гуфти та ака пеш ами одама мешинохти то вақти батли ё ташкил накарданда? То батли MVB ра даже. Не.
Эмибира 7-1 кадан ку. баъди 7-1 мақсад дар майдони ютуби тоҷик, яъне ютубе ки бо ба репероваяй ба ма амира шинохтам ки ам хали мужик ба фикрам ира ама батли эмиби саркат видео кинира бахшиш пушем пеш мутовам ба фикрам видео понидем акай Саид ба гуфти ту ами хайпи коз ами Сунат Шарипов кад ба гуфти ту батл мебромад хайп мешид да ёки ами сузондани батл ака агар батл дар ҳамун дараҷае ки батл буд батли айростӣ мешид агар естественно батл зуртар буд не ки мутаассиф не батли будагӣ абу айростия нагӯ ай батли будагида чизе ки ҳамунҷа будем хайп шуд нашуд хайпиш чӣ хали мешид намешид ша ман намедонум не ки коре ки ин марда кард и доказат кард ки нистоитан бисёри реперо топови реперо ҳам батлеро ҳам нистоитан намхали сума боварӣ инам хали спонсора нистоитан барое ки ами описанияшан астагия ки ба як гуфти Сунат Шарипов шонемси гуфта боша ки ту гуфтӣ ки буро баромад кад тамом ман буромадам баромад кардам пул магиртам любой буромадам дар видеот баромад кардам вообще нахондагам батл накард шонемси бале батл накард фристайл мекард ба як гуфти ки ама описания ҳамин маъния дорад ки шонемси ту гуфтӣ ки ман буромадам баромад кардам ина маям батла гузарондум мақсад ки намебурорум турам просто буромади баромад кардӣ фарқ надорад чӣ хели маям батла гузарондум мақсад сузондум ша не иҷа дар ки Сунат Шарипов бо я бори дига ма таъкид мекунам ки дар ягон чӣ гунаҳгор кардан мисол агар ай 100% бигирем мумкин 10% 20% гунаҳгор боша ва ҳамун гунаҳгориш ҳамеяе ки бозорро нашинохта савдо биромадарни бозор одаморо нашинохта дар иҷа таъкид мекунам як видеои нави кемсира ки шумо доренша агар тонен ҳаминҷа брида монен кадом видео да Сунат Шарипов ответ додагия ба фикри ма нави кемси мегӯяд ту ҳоли акулои и бозора қатима шитагия ба фикри ҳамҷа ё қатӣ шитагия ё ки худиш тоқа да уно устал шитагия да пеши компютер шитагия канали худишда буд ба фикри канали худишда буд ҳамҷа я ответ додагия ки ту ҳоли намешиноси единственни хатогии Сунат Шарипов ай ҳамаи ҳами ситуация шидагӣ ҳамияе ки мақсад и хали мардакӣ чақчақ кард фаҳмидӣ понятияи мардакӣ кард яъне хали наслава бовар кард наслава гузаронда киш вале мутаассифона и бизнесай иҷада наслава уше нашид ами кори буд инам хали худаш гуфт мега ку мақсад ман ҳамин қа бизнес кардам дига соҳодане ки ман ягон бори хеле кора надидам ами бадаҳан гап мезанем бадаҳан кор буд меша гуфта дар видеош дар любой бизнеси дига 100 000 кидат тунан мекушанд шумо хоб ака ба гуфти ту батли ба наздикӣ бояд батли ралику эмиби ба гуфти ту батли оёрамам хеле мегзарад ба чанде ки маву худат медонем мисол мо амаку қа агентомон да он нест мисол ҳамаша аниқ донем ҳамҷа мебиён ай сабабе ки ҳамиҷа мебиён ҳамун чанд қай ки ҳар мо хабар дорем вале ба одамое ки тамошо мекунанд намедонанд вай батли ралик эмиби да чӣ мезгара питер мезгара ва рафтани ваё уже тайёрае чӣ хеле ки медонем рӯзои наздик мешавад рӯзои наздик мераванд мақсад батла мезгаронанда оҷа ака 50% аниқае ки эмиби батла тайёри дегеда оҷа ва батл мекунам якумаш иқдоми нав аз сарпарасти мо дар ссилкаи комментария будаги дуро регистратсия ки регистратсия да скриншот карда дар ин номро рӯё ки муддати 20 сомон мегузаронем ва баъди регистратсия то 1400 сомон бонус гир диюмаш ралли кама я батл шадидагиам против Карлеон зур кадагия баъди вай катил илвест ҳамуни серьёзнигиша када буд не ки видео лайфоша када буд ва дар видео лайфош дида будем чӣ хеле тайёр дидагия чӣ хеле буд соз буд мақсад соз буд но ба чӣ амуд вай ки нашид нагзашт вай уҷа чӣ сабабое шида буд ки нашида буд не ки сол да иҷа бо мегум пули камакак нест ва ралик ба фикри ма медонад синаи батла соз гузарондана ва безеб гузарондана барое ки дарс шида киш уже ай шонемси
ва ай хали ситуация танҳо шонаимсӣ биромада метавона хиёл мекунам раллик рисковат намекунад барои кати репутация не ма то андарази рамазона мешиносам раллика чӣ хелам боша да гапш ҷавоб метавонам ама додагӣ мекунагу ам кора мекунаву ин хеле бадеунагай ба ягон кор хулоса ҳамон корам ҳамон чизе мегане ки мекуна бачаи дилкушода акай саид мақсад ҳамин батле ки гузарондан шону райдер Сунат Шарипов ҳам райдера мисол гапои безеб мега ҳам шона но ба ай нуқтаи назари ма гапошта кор надорам ки байнашон хеле гапои калон ки иша мирғ мега иша петух мега фамилията иёша кор надорам но ай ҳисоби даговор хиёл мекунам ки райдер ҳамара кад корша буд кад хиёл ба фикри ма ба фикри ти чия ка райдер биромад батл када кам хияс батл ма будам райдер батлша кад вале ӯ гапое ки ай чӣ сабабое ки гапошон гирехт нагирехт и уже проблемаи на май на проблемаи ти не акаҷона саволи ман нафаҳмидам ман мегум ку батлша кад вале не ки бо чизе шид ки ҳам хали шид фаҳмидиси Сунат Шарипов дар ҳамун 6 видео кад баъди батл чанд видео кад ки ҳамунҷода чанд видео ҳастай тоқка як каса гунаҳгор накайса медонам dik каса гунаҳгор ман ҳамира гуфтесам акаҷон ки ҳамун гапошон баъди батл ғайраи батл гирехтагай ҳозир но ба гуфти ту намисол гонорари калонша гирифт райдер но ба нуқтаи назаре как ташкил кунанда ҳамун корша буд кад райдер ё не батлша кад ва бо мегум ки чӣ гапи дигаи шидаги ай то што ма батла ай сар сёмка мекардаги тоист чӣ меган записи хидматдоруму ине хали темо ма ҳамин чиза ба худо қасам намедонам мисол не ки ма фикри маяй ира райдер ягон храб зада ягон чӣ ки набура батли мара мақсад буриди ма мепардом ма ба фикри ма храба бо намедонам ма кати Сунат Шарипов ҳам суҳбат шида будам баъди ҳамин батлшо мақсад ба Сунат Шарипов мега ки ва ба фикрам видеоам карда дар каналаш нишон додагай вай қапидагай ютуб авторски права қапидагай ай кира ай райдера яди ҷӯша мохирон раунча намедонам ҷӯша мақсад нишон додагай ки медонам дидем қапидагай як раунча як минуту 9 секунда вай хали шида боша мисол хай мардак дам ҷавра неке мегум ку и коре ки кард ин нишон дод ки мақсад ма да пул важн набуд важни ма да сухани кадагин буд ва ма да суханам истодум вале мутаассифона инам хали шид ва бо мегум ки единствени хатогии вай ҳамин буд ки ношинохта бозор доромад вале батли раллика мб умедворум ва хоҳишмандам ай тамоми тамошобинои канали Сунат Шарипов ва дигар тамошобинои ҳаводорони батл даромада дар канали Сунат Шарипов подписатсия мекунанд ва ҳамин батли раллика мб полни чира ҷуброн мекунад ма секретча майда ка бугум ака ҳисоби ки батл чӣ мегзара ё не тайёри мб-рам соз не зура ай ралликам зура мақсади ки ҳамчиза ма ба дили пир гарантия шуда метавонам ки батлшон зур мегзара батл меша батл янамун батли номуса ки ядгариша бояд бибранд кунам хали батл 100% меша гарани меша хулоса чизе ки ма мисол баъда гӯшум фаҳмидам ва агар ҳамин хел гузара мегум ку умедворем ки мисол ҷуброн мешава ҳамин ваёи Сунат Шарипов ягон мисра мисол ралликати наздики мисол ралликати наздики бародаре ягон мисраша фаҳмидагӣ ай раллика не мумкин ама набудаи мумкин ягон ҷо омаданашна ё нахонда да пешта дина киям ҷами гапа гуфти сабад лони кушин ма ам раллика баробари мухлисош мебинам дар ҷивоиша ханадам хоб ака как ташкил кунанда бо мегум так ма барои ҳамҷа шинондам ака шон батл каданем буди шону райдера ҳози ҳамун возможност шава ташкил мекунӣ ака ростша бугу не ма баъди хали коро ва бо мегум ки ситуатсие ки шуд ва ситуатсие ки мисол Шаҳбоз баромад ба гуфти ту биромада ва Шаҳбоз барои мухлисош биромада барои мухлисош ай ситуатсия биромада вай танҳо ба Шаҳбоз тааллуқ дора ва танҳо ай дасти ҳамун одам мебиёи хали коро барои ҳамин хиёл мекунам кати Шаҳбоз
ин охирон шансе буд ки чӣ мекард бояд ба гуфти худаш чира бас мекуна ку репа бас мекуна ба фикри ман ин охирон шансаш буд ки хали как вай брояда ба сари баланд броя ай вай ай ҳами реп ай ҳами кругу ай ҳами чи ба сари баланд броя як моҳи дига монда то 2021 баҳс мекуна ё не ба гуфти шумо ози гап ма бугум то охира ин охирон шансаш буд ки ба сари баланд броя ай ҳами реп вале батла и хали кард ва ҳама хеле ай ситуатсия биромад ки сари баланд кати ҳам наброя сари хам кати намеброя батл набромад фаҳмидисти надидан ҳами кора несерьёзнигиша каданша вай тонис ҳами кора када сараш хама ҷода меброян батл хай броя намеброя иша намедонам ман живоиша дидам тамом ма як вай гуфтам биё савол гатим та ҳам батл чанд баҳо додани а як то даҳа да участнико 10-1 райдер 10 шон 1 райдер 10 шон 1 хоб раҳмати калом ман мехоҳам як видеоро гапа даҳам видео бугум мисол вақти ин фикри шахсии май бо ягон чи вай накне агар батл мебромад шумо ҳам медиден ҳар як одам ҳақ дорад фикри шахсии худша бига вақти батл гузашта будака баъд пагаи батл ё шавуш буд ё ба фикрам пагаш буд баъд мо барномаи ҷавоб дар комментариҳо дорем баъдам дар комментария буд ки батлишон мисли чӣ шид ба фикрам бо кидат кадан чи нагзарондан ҳамаи фреб кадан намекардам хали приблизно хали комментария буд ба мо вақти комментария гуфтагим ки не бародаро батл гузашт мо ҳам ҷавоб дадем 100% гузашт рӯзои наздик дар канал мебуро мақсад ки гузара мебуро чиз мақсад да уже сёмка кадан ку ман ҳам ҷавоб дадам ки батл гузашт 100% ба наздики дар канали Сунат Шарипов мебуро баъд шумих кадан ҳар кас ҳар чи видео нашудам тема баъд Сунат Шарипов видео кард ки шоти ма расход кардам шоти ма ҳар кас биромад видео кард сурати ковери батламон суда ак ман намегум мара дар назар дошт уҷа 5-6 канал кардага номашро намегирам мисол агар ҳама яд дошта бошам ам одам бахшиш мепурсам неки ҳам қашан мегум ки ма просто гуфтам батл гузашт тамом ман нагуфтам батл ки чӣ хеле кард ки чӣ хеле фристайл кард но дигар блогерҳо ҳама биромадан гуфтан чӣ хеле шуд ба ҳамин хотир мо ҳам қага гуфтам ки батл гузашт тамом нагуфтем чӣ хеле гузашт ба мо ай гапҳоро ҳози бай сабаб гуфтем ки уже Сунат Шарипов бая дар дод барои ҳамин ман ҳамчун ҳамуҷа да будагӣ акнав дар канали худ ман барнома карда будам оли учен гап хабари нагуфтем чӣ хеле гузашт این چیز ریالی правильно ки برای ویدیو دا پگاش تا گذار بود که اینی راوند خیلی خون اینی راوندش بزایی بود اینی فریستایل کرد ها این چیز بزایی بود نو ما میگم چیزا مو نگفتم که بعد گذاشتم که بایا برد دیگه میگم سنات شریپوف کاری بهترین کرد رنگی میدونین چیه تیپا تو 100,000 گرفتی رفتی ماشین بزرگ اوس یا ماشینی بزیب خریدی ترا جورود میپرسن که 100,000 سوم در چی ماشین خریدی ای خالی ماشینم رو آوردن نشون دادن که ما در 100,000 همین شرمندگی را خریدم لوچی درشتی کو همین سنت شریف تا این باطلش کردن چی پلوس و چی مینوس شد میتونی تخیل коротко плюсиш мақсад то что ин мардак да проблема нест и хали сум ва барои пешбарии реп ягон чи проблема набуд плюсош подписчики ки бисёр овард боварии халқа гирифт минусиш катишон кор кардам не чи ба катишон бисёриё мехоҳанд кор кунанд минусиш ҳами буд ки кам тарак ҳами айдами ҳами чи серьёзи нашид ما فکر میکنم وای گراژدان خودت گفتی گپا کی مقصد بواری مردکی که پلاروی کسر خیلی که مختم ببینم تو بعد خشکین در 37 جو ناخ اسلوب میمونی